دوم سپتامبر президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Пекин дар доираи сафари корӣ ба ҷумҳурии мардумии Чин бо сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон муҳтарам Шаҳбоз Шариф мулоқот намуданд. земни суҳбат ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории миёни ду кишвар баррасӣ шуд. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон алоқамандии Тоҷикистонро ба рушду тавсияи муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Покистон таъкид намуданд. муҳтарам Шаҳбоз Шариф дар навбати худ изҳор доштанд, ки дӯстию бародарии мову шумо ва мардумони Покистону Тоҷикистон аз қалб бармехезад ва мо ба ин баланд арз мегузорем. масоили таҳкиму тавсияи робитаҳои ду кишвар дар арсаи сиёсӣ, тиҷорату иқтисод, бахусус энергетика ва нақлиёт, фарҳанг, илму маориф, техника ва амнияту мудофиа муҳокима гардид. рушди минбаъдаи ҳамкории байнипарлумонӣ зарур дониста шуд. дар роҳи баррасӣ ва ҳалли маҷмӯи масъалаҳои ҳамкории иқтисодию тиҷоратӣ, фарҳангиву гуманитарии ду кишвар нақши комиссияи муштараки байниҳукуматӣ муҳим дониста шуд. дар ин замина ҷонибҳо хостори бештар фаъол гардидани дигар василаҳои пешбурди ҳамкорӣ, аз ҷумла гурӯҳи кории нафту газ, энергетика ва шӯрои муштараки соҳибкорон шуданд. таъкид гардид, ки дар шароити кунунӣ барои ҳарду ҷониб ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёт аҳамияти калидӣ дорад. дар ин самт таъсиси шӯрои муштараки ширкатҳои боркашонии ду кишвар иқдоми муассир шумурда шуд. алоқамандии кишвари мо барои дастрасӣ ба долонҳои байналмилалии нақлиётӣ ва бандарҳои ҷаҳонӣ иброз гардид. ҳамкорӣ дар соҳаи гидроэнергетика ва рушди бозори нерӯи барқ дар минтақа, аз ҷумла татбиқи саривақтии тарҳи Каса-1000 муҳим арзёбӣ гардид. зимни баррасии масоили ҳамкорӣ дар соҳаи амният, мавзӯи мубориза бо терроризми байналмилалӣ, ифротгароӣ, пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва дигар зуҳуроти ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ муҳокима шуд. зимни суҳбат натиҷаҳои ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай, масъалаҳои алоҳидаи рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ низ мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо қарор гирифтанд.